ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти ҷиноятҳои таъсири васеи ҷамъиятӣ доштаро ки милитсияи суғд ошкор намудааст, ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва дигар самтҳои фаъолияти мақомотро манзур медорад. бозкиҳо аз сабаби каҷрафторӣ ва кирдори хилофи қонун мавриди таваҷҷӯҳи дурбини барнома қарор гирифт. имрӯз тамошо кунед. омӯзгор қариб буд ки оилаи худро бенишон созад. куштор дар шаҳри Хуҷанд. Аввал ба сарам задам, баъд ёдам меояд дар ҳолати стресс будам. гуфтугузори ду боҷа дар Зафаробод ба марг анҷомид. دیگه نمیدونم زده در شیوه او رو رفتن زدم خست من مجبور. нақлиёти мизоҷро корманди нуқтаи шустушӯ тасарруф намуд. وقتی در آمدم اینجا برآمدم که نه ماشین هست و نه ایسو هست. صاحب ماشین خبردار کردم که شما ماشین تو هم خیلی وران شدگی. шаҳодатномаи ронандагиро чӣ гуна метавон ба даст овард? ҳафтаи хунин дар чорсадама 5 нафар ба ҳалокат расид. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.